Кумитаи Бехатари Озуқавори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ва дигар нигоҳдорандагони Сагу Гурба мерасонад ки бемории ҳорӣ хатарнок ва табобатнашаванда буда инсон асосан ба воситаи газидани ҳайвонот ба бемории ҳорӣ гирифтор мегардад. Аз ин рӯ тамоми нигоҳдорандагони Сагу Гурба вазифадоранд ки ҳар як сол як маротиба Сагу Гурбаи худро барои ба қайд гирифтан бар зидди бемории ҳорӣ ба марказҳои таъминоти Кумитаи Бехатарии Озуқавори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва раёсати Кумита дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ муроҷиат намоянд. Аз шаҳрвандон даъват ба амал оварда мешавад ки қоидаҳои нигоҳдории ҳайвоноти худро ҳангоми ба кӯчаву хиёбонҳо баровардан риоя кунанд. Инчунин дигар намуди касалиҳои сироятии ҳайвонот, бемориҳои махсусан хафноки зоонозӣ аз қабили сил, бруцеллёз, сафедхуни сухтанӣ, гул, оспа, тоони чорвои калон ва хурд, қарасон, вабои сумдард ҳамчун хатар ба саломатии инсон ба ҳисоб рафта, бо пайдо шуданашон ба хоҷагии халқ ҳисороти калони иқтисодӣ расонида ва саломатии ҷомеа хатар эҷод менамояд. Шаҳрвандонро зарур аст ки ҳангоми рӯбарӯ шудан ба ҳолатҳои гумонбар ба бемориҳои сироятӣ ва ё осеб дидан аз Сагу Гурба, хоянда ва дигар намуди ҳайвонот саривақт ба мутахассисони соҳаи байторӣ хабар дода ба муассисаҳои тиббӣ муроҷиат намоянд. Ҳангоми риоя нагардидани талаботи зикргардида мутобиқи моддаи 275 ва 276 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст. Кумитаи Бехатари Озуқавори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар солимии ҷомеа масъул буда саломатии шумо шаҳрвандони азизро таъмин менамояд. Телефонҳо барои тамос шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 900 01 62 67, вилояти Суғд 92 797 04 15, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 935 88 20 06, вилояти Хатлон 985 16 19 77.